Изиқ нашав, я бача дори. Мерим закша ҷудо мекунем, хонаша соҳиб мешем, мегирем. Ана барава чой. Ҷуш кам шид уча. Миёни шикаст барои овқот кардан. Барои либос шудан миёни духтар шикаст уча. Чӣ гирия дори духтаро? Тинҷия, ши. муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ. Келин? Лабай хола. Биёҷа, ма пиёлая бар ол меҳмон мебия. Гуфтам ки хурус қуққар меҳмоно сар мешав. Овқот тайёр шуд? 20 минут пас мешава хола. Салат кардӣ? Ҳо, кардистам. О, хушруку. Келин? Лабай хола. Чо карди? Андохтӣ овқута? Ҳо. Ҳами газ агар пастар намекунӣ, хел бақ ҷӯшидохӣ. Як бор бичашем хола ба маза шуда. Ба маза шуда. Охи ҳами хурус сар қуқу намега ки хонаи ман ҳами кут ай сар тоб бега хонаи ман меҳмон ай. Охи овқоти ҳалоли хушруку ки я меҳмон хура. Майли хола. Даҳанша бисёр баъд хеле намон ки овқота дуғ-ҷӯш мекунӣ, сафед мекунӣ. Майли хола. Ассалому апа, биёин кадом шамола шуморо овард. Ассалому алайкум. Соҷанда. Хуб. Очам шуд. Бошам. Ҳо, хонадам биёд дур напар. Ассалому чаҷон. Биёҷоно. Ассалому алайкум. Оҳ, оча. Мурае, вақт нази соҷи. Чӣ гирия дори духтаро? Тинҷия, ши. Чо кари гирия дори? Ҳичи, бачама нам садик дамонду. Намерам дига о хона, безори ҳаму хона шидаме. Келин, я чой гармай мон? Ай мегӯ хизматгорум бурдиян. Ай ҳами қишлоқ ҳама каса ки меоянд баҳлисашан ба хонаи ман, бозоршан дар хонаи ман. Бо ина нав қайсингилм омадай. Укол дору вардай нами қадар. Саҳар абед бега у ба фикр моли укол мекунад. Дар хонаш ҳичка набудай шуш дар кор. Омадай ҳамҷа мара хизматгор кадаи соҷа намерам дига уча. Ҳами қайсингили касалит? Ҳо. Охи дар хонаш иста ҷин мезанаша? Набуда ҳичка дар хонаш охи. Хай набудай ба набудай нобудуш охи ба шуш нигоҳ куна охи. Бечора духтар ме афгор каран духтарак мае. хуб кардӣ омадӣ, фаҳмидӣ? Хуб кардӣ. Ёфтена ки дига меҳмон хонашона ками пасмондаву кӯчамонда ҳама ки ёфтан дига ҳамун хона мебира. И даҳани систи шӯи ту намона ки и шӯи мулоимхуни ки ту ҳама намехе зин зада болош биромада савор шуда асборӣ мегардан. Охи ҳами мардак як сахт мешад дар зиндагӣ. Ами як касе ки ди хуш омаде бия хона, я пиёла чой. Дига меги ки мардум зор я пиёла чой ҳаваи мондагианд. Намемонам, дига намери. Мо гум шава, хоҳарша овардай, додарша овардай, апаша мебира, акаша, холаша мебира, худаш нигоҳ каран гира. Я пиёла чой каран гира. Зиқ нашав, мемуруме, ира би қавурғо тофтай духтарме. Биёрам чоя. Хай ду почат кати биё, шин тез чоя рез охи меҳмон омадай хона. Ина ми айсар то бега чико мекарда боши, ҳами ту ки як чоя 3 соат дам мекунӣ? Зиқ нашав духтарам. То рӯзи очат зинда, ту зиқ нашав, ҳами очат зинда боша, ту иншоаллоҳ ки бо хушбахт мешӣ. Ягонга зиқ нашав. Мега оча дорӣ, или ки поча дорӣ. Оха тез кашаму чоя, тез аввал апата тема. Бачам ҳалқта тарку. Мемурдаме, вой духтари ҷонуме. Ваҳ азизи дилам, ваҳ бора оча барои ту. Зиқ нашав ки ман зиқ мешам, қандом баланд мешав. Бина ма овқота шудай, гир як овқот биёрухи ба апата. Гӯш ина ми бачаакта, я бача дорӣ кохи. Зиқ нашав, я бача дорӣ. Мерем закша ҷудо мекунем, хонаша соҳиб мешем, мегирем. Ана бара. Хоҳарон, модарон ва апаҷонакои ман, я апама шумо да тавсия метем ки 1.5-2 сол мешавад дар ширкат кор мекуна, 1 сол мешавад ами апаҷони ман қатима ҳамкорӣ дора. Апаи Шамсияҷон, директори ширкати Фабелик. Ами апаҷони мо як моҳа маошаш яъне ки 18,000 то 15-20,000 сомонӣ ай.
дӯстони азиз, ҳамин апаҷон ман шуморо тавсия метавонам, шуморо ҳам хоҳарон, модарон ва апаҷонакҳои ман ҳамин хеле кора ёд метавад, ки шумо метавонед дар хона бишинед, аз хона наброед, тавсияам телефони мобилитон кору фаъолияти худтона, бизнеси худтона дар хона нишаста пеш бурда, ҳар моҳа аз 3000 сар карда то 15000 сомонӣ пул ба даст биёред. мисол донишҷӯ духтаракҳо 100% метавонед кор кунед. апое ки дар корхонаи давлатӣ ё корхонаи шахсӣ кор мекунед, шуморо ҳам 100% метавонед ки кор кунед. диплом лозим нест, забони хориҷа донистан лозим нест. фақат дар ватсапи ҳамин апаҷони ман ҳозира как айноми ҳамин додарактон Раҷабалӣ Ибронӣ апаи Шамсияда салом алейк менависед. апаи ман тамоми нозукиҳои кора нуқта ба нуқта шуморо ёд метавам, мефаҳмонам. ногуфта намонад дар ширкати Фабели кор кардан чӣ хубиё дорад. 21 рӯз пас шумо маош мегиред. ғайри маошҳои мегирифтагитон ҳар моҳ туҳфа мегиред. ғайри туҳфаҳои мегирифтагитон вақте ки шумо дар ширкат 2 моҳ 3 моҳ кор мекунед, директори ширкат мешед, дар ин ҳолат 20000 сомонӣ аз ҷониби ширкат шуморо туҳфа мекунанд. инчунин бо як чалаи тиллои дигар аз ҷониби анами апаи Шамсияҷон соҳиб мешавед. барои ҳамин ҳаракат кунед, ҳар моҳа ҳам туҳфа бигиред, ҳам маош бигиред, ҳам зиндагиро тинч кунед. аз хонатон наброед. ҳам хонада бишинед, кор кунед. ватсапиша ҳозира как бинависед. инами бачаакта я бача дори кохи изиқ нашав я бача дори мерем закша ҷудо мекунем, хонаша соҳиб мешавем, мегирем, ана барава чойхона чӣ карда гарда хешта ворошкатӣ. ягом газиқ нашавем, оча дори илики поча дори. мемурдуми қавурғо тофтаи худоӣ. духтара калон икини дигар намедоне ки чӣ меша ояндаш. бечораки духтараме, ҳеҷ рӯз надидам и духтари бечора. дили ҷигарам пора шудай барои ҳамин духтар. чӯшта бошам ира ҷабалия занг занм кания биёя. ира ҷудо накунем намешавад. ин хеле чойхона чӣ кардиянина? дар хона хизматгор кардияни духтара. пас хонару меҳмонгусел ку касали бонӣ ку. ёфтиям дигар. алло? раҷабаил бачам созӣ? меша шигона аллоам кор дорем меша чӯ кардем? ами кор портамон я ҳаёт кор кари бачам хе хона биё. Тинҷе меша? як нимуш тинҷа як нимуш нотинҷӣ. хе биё ами хе гапи зарур дорум. мон кор порта хе биё ки дилам мекафози ами проблемаё ами зиқияё ами чия. мен барам мешаҷон ба хайра ё хе? хай ним ба хайра ним бехайра биё хона. ши лозим ё? майла. биё намешаравем. я исусукара я шапонда такондаи шӯйсисту филистина ҷудо кардан дар кораи духтара. ям хемондем таи по каранаки духтара. ёфтиян духтари хизматгори мара. Ассалом, бия. Салом алейк, занак чӯл дорӣ? Ҳеҷ. Чӣ гапа ки хонада? Холам ая, апам. Инҷа охе? Тинҷи. Учам занг зад мара ки тез биё ки чӣ гапи ҳастай ма бо. Тинҷи, бия бидроя. ин кора ман худам ҳал мекунам. ту як чизак хӯрдан гир. биё бачам. ассалому алайкум. сазакаҷон хуби саломати хубай? хуш омадӣ. раҳмат. язна мешуда? нам омад язнара меёра. дафа нашид. наёварди язна, ма қати язнам 4 та суҳбат кунем. ҳамун номи азната нагир. илтимос номи азната нагир ки моам сих мешавам. ами азнат ба ҳамин ҳол овардам и духтара. чикор кард? беҳтарин бачаи беҳтарин мардай. ман ягон он камбуди ҳамин мардаи хуб надидам. мегӯй ки аку дар хонаш ягон самавори 100 литра мондагиай ӯ чой фас меҷӯша. ҳами тамоми қишлоқа ака дора, додар дора, хола дора, амаки дора, тағо дора, ҳама ҳамун деҳаи файрод карда. як пиёла чой. охи як пиёла чой не бечора духтар дар бало монда ай меҳмонгуселкуниву ай хушомадену ай корубори хоная. як хоҳари касалӣ дошт ку медонӣ? ами рӯзи туи овардан дар инҷаам касал шуд ку? ана мирам бо пушт кардай оварда. дору давоаш катӣ. акӣ тамом рӯзи дароз почои вая меҷиқа, авқоти гармак мекуна, уколои вая мекуна, либосои вая мешӯя. тамом и бечора духтари ту титари ман дар хизмати анамо қешу таборои язнаи ту. шояд беҳтарин мардака ки меҳмондорӣ мекунам. мегӯям ки ҳамин одаме ки меҳмондӯстор ай меҳмоннавоз ай хонаш як аз давлат мекуна
ура бо худованд файз баракатша зиёд мегардона учаҷон. ҳеҷ гап надора хай. Қанша бизанам? хайқа меҳмон дӯст дорад? рава я ресторанда кор куна. ҳеҷ гап не. Я ресторанда кор дора дига меҳмонои хушомаден гӯш кӯ Раҷабалӣ. Намеша. И духтара ҷудо мекунем. Ман дига намемонам и қати ӯ ноудабро зиндагӣ куна. Я бача дора ку бачам. Мерем суда метиҳем. Хоб. ҳам алимент ҷудо мекунем, ҳам хонаша мекашем мегирем. Ана барава дар ҷое ки меҳмоноша қабул мекунад, қабул куна. Тамом. Ҳамин қарори ма ҳамин ҷудо мекунем ша. Учаҷон, зиндагӣ хай ҳамияй. Келин кишид хай овқот мекуна, чой мекуна, меҳмондорӣ мекуна. ҳамин зани марам ҳамин корора ҳар рӯз бечора кардесай. ҳар рӯз мо меҳмон дорем. баъд ҳамин зани ма бояд бибурая бурава уча. ҳамин овқот кардан, чой кардан, дастархон кардан қине хоҳарҷон. акал дару хонаи мо нести ҳеҷчира намедонӣ. Як бор бире аҳволи моро бинен. мегӯи меҳмонхона боша хонаи мо. балнисташам биён аму хонаи мо дам, бозору мазоршонам биён аму хонаи мо дам. бо инаи қайсингили касалин ба уколу доруш омада сар то бегара дар хизмати амо наместим дига ака. пага биё бирем айсуд бибиремша. ҳамин як хонае мегиримш қати бачам сарм тинч хоб мекунем ам хонада мешинам. ту барои ҳамин қадар камбудӣ ҷудо мешаям? рост мега. ба даҳанаки худаш авқот намераса. истироҳата намебина. Як рӯзи абеди гармӣ хова намебина. Як рӯзи хунукӣ хова намебина бечора. Ай саҳар мехӯзад фақат руфтану шуштану пухтан. Бачам гапа зиёд намекунем. Тамом. ҷудо мекунем, гуфтем ҷудо мекунем. Тамом. хулосат аниқ ки боша. ага мерем ҷудо ша. тамом ака. кат куҷое рафта қати ангат ки хаёле мебиёяд. куҷо рафта? бозор рафт? саъд каса маслиҳат доштан ки бирем ягон харид кунем. хаёле мебиёяд. очаҷони ма тайёр шидем? хунаш надорем ака. хай беҳтарин. биши занак. куҷое рафтем бачам? занак қати рафтем ҳами хонада майда чайда харидем ки мақсад бо хеле шумода дар кор мешава. учаҷон лабай. мо рости яда камтарак вақти шуморо мегирем уча. хай. мо камтарак кор дорем уча. занак ҳамози либос ҳама чизи чораша уча ҷамъ кардааст. мо магазин рафтем, магазин омад ман либосакома бигирам. хона ки иҷора яъни ба таби дил мо гирифтем уча. мақул муҷи занака бо ҳам қафорид ки уча. ана ба хулосае омадем ки бирем ҳамуҷа алоҳида зиндагӣ кунем учаҷон. и зани ту чӣ кам бутӣ дидай ки иҷора мерафтай мешиштай? охи учаҷони ма зани ма ба зиндагии хуб эҳтиёҷ дорад. ба зиндагии алоҳида эҳтиёҷ дорад учаҷон. ирам духтарай занай мехоҳад ки алоҳида зиндагӣ кунад. мехоҳад ки дар хонаш ягон кас ҳар рӯз хеле меҳмон набошад. ки ҷа хонаи бисёрия учаҷон ҳар рӯз меҳмон дорем. ирам бечора монда шида авқот кардана ва ай либос шуштана ва ай меҳмоннавозӣ кардана учаҷон. хай ман гуфт ки мақсад ман намехом дига хеле азобу кашам. мехом танҳо бошам. мехом баъзе саҳар соати 10 хоб хезам. ман гуфтам хоб шуда занакҷон хай ака ман шавҳарашам. ман мехом ба таби дилаш кунам. ман занакҷони ман мебарам дата ана ба ҳамин хотир учаҷон хона гирифтем. 1-2 мон бите мо ҳам бирем ака зиндагӣ дига мо мақсад дига учаҷон ана на дар шумо дахолат кунем на шумо дар мо дахолат кунем. ина хай бо хоҳарам омадаи уча ана дар зиндагӣ мо дахолат мекунад чӣ гап кора уча. ба ҳамин хотир намехоҳем ки мисол шуморо ғам битем уча. назанакҷон ҳами 2 коса авқот кард, 1 пиёла чой дам кард, 2 бор меҳмонои мара хушомаде кард. зуруш омад? зурут омад? барои ҳамин як духтари ман 1 коса авқот кардӣ, 1 пиёла чой дам кардӣ. барои ҳамин қад либоси таната кашида гирифт? косаи пеши авқоти мехӯрдагита кашида гирифт? дар ягон корут дахолат кард? учаҷони ман акав додари шавҳари миҷгона дар зиндагӣ чӣ дахолат кардан? хонашда меҳмон шидан миҷгона белибос монд? миҷгона бехирок монд?
оча миҷгона ай корам мурд оча хоҳари шавҳараш имрӯз бемора эҳтиёҷ дора бечора касе надора ғайри якаш омада ягон ҷош кам шид оча миёна шикаст барои авқот кардан барои либос пӯшидан миёни духтар шикаст оча ки имрӯз шумо ба хулосае омадем ки ҷудошон кунем парокандашон кунем очаҷони ман шуморо насиҳат кардан нестам ки фикрҳои шумо хатоае очаҷон ҳеҷ шаёне ки оча ба як мақсад меоем бояд шумо аввал андеша кунем фикр кунем ки оқибаташ чӣ мешава очаи ман охир пеш шаёне ки сӯзана дар танаи як кас чӣ қадр мехали оча бояд аввал дар танаи худ таҷриба кунӣ ки чӣ қадар дард дора оча чӣ қадар сӯзиш дора очаҷони ман инаиш бо забонаш 3 метр дуроз мерем я бача дорам вай мекунем хунашам мегирем ман ҷудо мешам хоҳарҷон имрӯз забонат 3 метр дуроз ҳақ дорӣ фарзанд дорӣ хонашам мегирӣ неки пага ӯ мардакай меҳнат мекуна кор мекуна ҳаракат мекуна бо хона месоза бо зиндагӣ месоза бо як нафаре меова ки айтида 1000 бор беҳтарая айтида 1000 бор хубтар ба қадраш мераса неки ту чӣ ту дарбадар мемонӣ имрӯз онаи очам ки ҳастай хоҳарҷон бологузарӣ нозаниста мебардора пага ки шава баъд гуфти ҳамун гапҳо ягон кас айдарат соқ намекунад ки чӣ олорӣ очаҷони ман зани ман ягон гап нагуфтааст зани ман ягон бор калима гуфти ҳамун гапҳо гуфтагӣ нест ки ман мехоҳам алоҳида зиндагӣ кунам ман ин кора ба хотири он кардам ки оча шумо хатои худтонро бифаҳмед муаллифи сценария ва коргардон раҷабалӣ ибронӣ.